олами футбол бо рӯйдодҳои зиёдаш бо трансферҳои ғайричашмдош ва ҷароҳату аз майдон дур шудани бозингарон мегузарад, ки ба нархи онҳо таъсир мерасонад. имрӯз футболбозонеро мегӯем, ки бо сабабҳои гуногун поинравии нархашонро ба қайд гирифтаанд. ин маънои онро надорад, ки бозингар таланти худро аз даст додааст ё таъсир ба бозӣ надорад, вале ин чиз таъсир ба қурбашон расонида метавонад. дӯстон, топ чемпионатҳои аврупоӣ бо шуру шавқ оғоз шудааст. имрӯз дастаҳои Тоттенхэм ва Манчестер Юнайтед дар Премьер-лига ба ҳам меоянд. ба фикри шумо Тенхак имсол муваффақ мешуда бошад? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. таланти англисӣ ва собиқ бозингари Боруссия Дортмунд соли 2022 ба Манчестер Юнайтед бо арзиши 85 миллион евро гузариш кард. карьераи ӯ дар Манчестер хуб ҷараён накард ва нархи футболбоз то ҳол поин шуда истодааст. барои чӣ ин хел шуда бошад? фактори якум метавонад адаптатсияи футболбоз баъди омадан аз Бундеслига бошад. ивази лига кардан аксар вақт адаптатсияи хуб металабад. мавсими аввал Санчо дар 38 бозӣ иштирок кард ва бо 8 амали натиҷабахшаш номашро дар протокол сабт кард. фактори дигар бошад ҷароҳати бозингар шуда метавонад. ӯ ба ҳайати асосӣ ҷой дода шуда буд, вале пеш аз ҷоми ҷаҳон муддати дароз ба муолиҷа банд буд. моҳи феврал ба даста ҳамроҳ шуд, вале вақти зиёд дар ҳайати асосӣ набуд, чунки ҳолати физикияш заиф гуфта мешуд. ман мехоҳам ҷоиданро тезтар дар форма бинам, вале баъзе равандро тезонида намешавад. ҷароҳат яке аз онҳо мебошад. тоқат кардан зарур мешавад, вале ба мо дар ҳамла қувваи иловагӣ зарур аст. ӯ аз ҷиҳати рӯҳӣ ва физикӣ зарба хӯрд, вале ҳоло фикр мекунам, ки барои ба майдон баромадан кӯшиши зиёд карда истодааст, қайд кард Эрик Тен Хаг. ана фактори сеюм ин интизориҳое, ки футболбоз бо нархи калон харида мешавад ба ҳисоб меравад. интизориҳои калон метавонад фишори бештар диҳад. агар бозингар муваффақ нашавад, мухлисону аналитикон ба бадбинӣ шурӯъ мекунанд. собиқ бозингари мунтахаби Фаронса гаронтарин трансфери АПЛ дар соли 2016 то ҳол нархи худро аз даст дода истодааст. феълан Пол Погбаро камтар аз бозингарони миёнаҳол нархгузорӣ мекунанд. сабаби ин ҳолатро доштани Погба ба ҳама аён аст, зеро ин нимҳимоятгарро муддати дароз аст, ки ҷароҳатҳо пайгир ҳастанд. баъди ба Ювентус омаданаш мухлисон интизор буданд, ки ӯ ҳамон бозии қаблиашро нишон медиҳад, аммо Погба аз як ҷароҳат халос нашуда ба дигараш рӯбарӯ шуд. мавсими гузашта Погба дар 53 бозии дастааш баромад кардан натавонист ва танҳо дар 10 бозӣ ба майдон ворид шудааст. маоши зиёда аз 10 миллион еврои ӯро дида гуфтан мумкин аст, ки барои дастааш трансфери нобарор гашт. статистикаи ӯро амиқ кофтан зарур нест, зеро Пол ҳамаги 161 дақиқа бозӣ кардаасту халос. Пол Погба боз ҷароҳат бардоштааст ва маълум нест, ки мавсими ҷадид то куҷо ба дастааш кӯмакрасон мешавад. футболбози нигериягӣ Ндиди агар дар Лестер бозӣ намекард, дар рӯйхати мо ҷой намегирифт. онҷо ӯ худро хуб нишон дода то ба 60 миллион евро арзиш дошт. мавсим ба монанди дигар бозингарони Лестер тамоман нобарор барои ӯ анҷом ёфт ва ин ба нархи трансферии футболбози Лестер таъсир расонид. Лестер дастовардҳои охирашро дида натавонист, ки муқовимат дар чемпионат нишон диҳад ва футболбозон формаи худро аз даст доданд. Ндиди аслан бозингари ҳайати асосӣ буд, вале баъдан ӯро ба курсии эҳтиётӣ шинонидан, зеро даста боло ба боло ноком шудан гирифт. тамоми сомонаҳои нархгузорӣ ба футболбозон арзиши Ндидиро то ба 35 миллион евро поин фароварданд, ки нишондоди калон ба ҳисоб меравад. шартномаи бозингар бо Лестер мавсими оянда ба анҷом мерасад ва тахмин меравад, ки то ба анҷоми равзана ӯ ба худ дастаи ҷадид меёбад. нохуштарин ва яке аз трансферҳои нобарори мавсими сипаришуда Садио Мане. бо шунидани номаш ҳамагон эҳтиром ба ӯ доранд, вале баъди тарки Энфилд кардану ба Мюнхен рафтанаш ҳаёти Мане куллан тағйир ёфт. натиҷаҳои Мане бад шудан гирифтанд, дар ҳоле ки ӯро ҷойгузини Левандовски гуфта харидорӣ намуда буданд. зери роҳбарии Юрген Клоп Мане тамоман бозии олӣ дошт ва дар ҳар чемпионат голҳои зиёд ба самар мерасонид. Юлиан Нагелсман ба ӯ бовар кард ва Мане ҳам 2-3 бозии аввалашро хуб гузаронид, вале
баъдан ягон сабаби таърифро нагузошт. ҷароҳате ки пеш аз ҷоми ҷаҳон гирифт сабаб шуд ки ҳатто баъди зимистон ҳам формаи қаблиашро нагирад. лаҳзаи хотирмон бо ин футболбоз ин ҳамон моҷарое доштааш бо Лерой Сане баъди нокумӣ дар Лигаи Чемпионҳо шуда буд. баъдан сару садоҳо баромаданд ки Мане тарки Мюнхен мекунад ва мо низ шоҳид шудем ки дар ҳақиқатан Садио Мане чемпионати Арабистонро интихоб карду он ҷо гузариш намуд. сабаби инам маълум аст, зеро Мане аллакай 31 сола шудаасту фурсати кам барои пур кардани ҳамёнаш мондааст. дар Бавария ӯ дар 38 бозӣ баромад карда 12 гол ва 6 ассистро ба номаш муҳр задааст. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.